Ассалому алайкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. Инак дӯстон, аллакай пагоҳ, яъне рӯзи 24 декабр турнири ACA 168 баргузор мегардад, ки дар якдуфинали гран-при вазни ним вазнини ACA варзигари тоҷик Фаридун Одилов бо варзигари рус Михаил Махнаткин меҷангад. Дар ин навор мо оиди ин ду варзигар ва оиди бартарии онҳо ба шумо маълумот медиҳем. Ана дар охири навор бошад прогнози худро дар ин муҳориба медиҳем. Барои ҳамин наворро то охир тамошо кунед. Мо бошад оғоз мекунем. Дӯстон, Қуръони бепул барои шумо. Барои Қуръони бепул ба даст овардан аз ширкати Шифофармо доруҳои гиёҳӣ харидорӣ кунед ва онҳо ба шумо Қуръон ҳадия мекунанд. Шумо метавонед ки аз ширкати Шифофармо ҳама намуд доруҳои гиёҳиро бо нархи дастрас ва сифати олӣ харидорӣ кунед. Доруҳо барои хароб ва фарбеҳшавӣ, барои дарди дил, дарди меъда, пастаҳо барои хунукзадагӣ ва қавӣ кардани мардонагӣ, равғани усма, хилба, равғани сиёҳдона барои ҳамаи дардҳо. Худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда занг зада доруҳои даркории худро бо нархи дастрас харидорӣ кунед ва ҳамин гуна ҳам доруҳои даркории худро дастрас мекунед ва ҳам соҳиби китоби Қуръон мешавед. оғоз мекунем аз варзигари рус Михаил Махнаткин. Саҳнаи таваллуд 16 январи соли 1990, қад 1,87 см, баромад мекунад дар вазни ним вазнин, яъне 93 кг. Рекорди касбӣ 15 ғалаба ва 2 бохт. ғалабаҳо: 5 ғалаба бо тариқи нокаут ва нокаути техникӣ, 4 ғалаба бо тариқи сабмишн ва 6 ғалабаи дигар бо қарори доваро. Бохтҳо: 1 бохт бо тариқи нокаут, 1 бохт бо тариқи сабмишн ва 3 бохти дигар бо қарори доваро. Махнаткин дар чунин ташкилотҳои машҳур ба монанди IMC Fight Night, RCC, PFL, OpenFC, UR Warriors ва ACA баромад кардааст. баъзаи ҷангии Михаил самбои размӣ аст. ӯ чемпиони Русия оид ба самбои размӣ, чемпиони Европа ва ҷаҳон оид ба самбои размӣ ва устоди варзиши Русия аст. Дар ташкилоти ACA Махнаткин ҳамагӣ як муҳориба гузаронидааст ва ин муҳорибаи ӯ рӯзи 2 июн дар турнири ACA 158 зидди Олег Оленичев гузашта буд, ки дар он Махнаткин бо қарори доваро ғалаба ба даст овард. Айни замон Михаил Махнаткин 4 ғалабаи пайдарҳам дорад ва чӣ гуна ки фаҳмиден ӯ ҷангвари ҳаматарафа сахт аст. Фаридун Одилов, варзигари 31-солаи тоҷик бо рекорди 17-2. Оиди Фаридун мо дар чанд навори худ гап зада будем ва дар ин навор ҳамаи ҳамон чизҳоро такрор карданӣ нестем ва танҳо чизҳои муҳимро мегӯем. Одилов дар карьераи касбии худ 17 ғалаба ва танҳо 2 бохт дорад. Ғалабаҳо: 9 ғалаба бо тариқи нокаут ва нокаути техникӣ, 4 ғалаба бо тариқи сабмишн ва 4 ғалабаи дигар бо қарори доваро. Бохтҳо: 1 бохт бо тариқи нокаути техникӣ ва 1 бохти дигар бо тариқи сабмишн. Одилов дар чунин ташкилотҳои машҳур ба монанди IMC Fight Night, Chin Women, GFC, Eagle FC ва ACA баромад кардааст. дар ташкилоти ACA Одилов аллакай 3 муҳориба гузаронидааст ва ҳар се ин муҳорибаҳои худро фавран ба анҷом расондааст. 2 тоашро бо тариқи сабмишн ва 1 тои дигарашро бошад бо тариқи нокаут ва айни замон Фаридун Одилов 9 ғалабаи пайдарҳам дорад. баъзаи Одилов самбо ва гӯштини озод аст, аммо дар муҳорибаи охирони худ ӯ нишон дод ки зарбазаниаш дар сатҳи олӣ аст ва ӯ зарбаҳои хеле вазнин дорад. ҳам Фаридун ва ҳам Михаил ҷангварони пуртаҷрибаи хеле сахтанд. ҳар дуяшон ҳам дар замин ва ҳам дар стойка хуб меҷанганд. акнун бошад дӯстон, мегузарем ба бартарии ҷангварҳо. Михаил Махнаткин аз самбои размӣ омадааст, яъне баъзаи ӯ самбои размӣ аст ва ин маънои онро дорад ки тарафи сахтии ӯ стойка аст. ӯ гӯштини хуб дорад, аммо ба ҳар ҳол тарафи сахтии Михаил албатта ки стойка аст. ана Фаридун Одилов бошад баръакс гӯштини сахт дорад. баъзаи ӯ гӯштини озод ва самбо аст ва Фаридун гӯштини худро хеле хуб истифода мебарад. ӯ бо малакаҳои гӯштини озоди худ рақибонро ба осонӣ ба замин меафтонад ва баъд дар замин самбои худро истифода бурда рақибонро бо тариқи усул шикаст медиҳад. оиди стойкаи Фаридун бошад пас дар охирон муҳорибаҳои ӯ мо дидем ки чӣ гуна ӯ дар стойка инкишоф ёфтааст ва дар муҳорибаи охирони худ зидди рақиби нокаутёр Вагнер Прадо дар стойка кор карда рақиби худро ба нокдаун равон карда тавонист. барои ҳамин дар стойка ҳар дуяшон сахтанд, аммо зарбаҳои Фаридун вазнинтар аст. ин чизро ғалабаҳои ӯ бо тариқи нокаут нишон медиҳад. барои ҳамин дар стойка бартариро ба Фаридун медиҳем. мегузарем ба гӯштин. оиди гӯштин бошад пас дар охирон муҳорибаи Махнаткин ӯро ба осонӣ ба замин афтонда дар он ҷо идора карданд. ана Фаридун бошад дар гӯштин хеле сахт аст ва ӯ бе ягон мушкилӣ Михаилро ба замин афтонда дар он ҷо ӯро идора карда метавонад. барои ҳамин дар гӯштин низ Фаридун бартарӣ дорад. оиди тобоварӣ ва таҷриба боша онҳо баробаранд ва прогнози мо дар ин муҳориба чунин аст. мо боварӣ дорем ки ин муҳориба тамоми 5 раунд идома намедиҳад ва боварӣ дорем ки Фаридун дар ин муҳориба фавран ғолиб мешавад. аммо дӯстон, фаромӯш намекунем ки ин муҳорибаҳои омехта аст ва як зарба метавонад ки бозиро дигаргун кунад. аммо дар умум
дар ҳама мавқеъ Фаридун бартарӣ дорад ва мо ба ғалабаи фаврии ӯ боварӣ дорем. ва дӯстон, ин прогноз мо барои ставка кардан нест. Ставка кардан ҳаром аст, ин чизро фаромӯш накунед. Ин прогноз мо танҳо барои маълумот аст. шумо бошад метавонед прогнозҳои худро дар комментария нависед. ҳатман дар канали мо обуна шавед то бозидид хонаводу сарбаланд бошед.